салому алейкум подписчикони гиромӣ ва тамошобинон. Касе ки ишқобози ҳамин павлония ҳастай, хеле кӯчатҳои 3 метра, 5 метра, 1 метра хеле майдош дорем. Ин решаошай нави шантонга бо сортҳои М1 FT ам дорем. Касе ки харидор бошад марҳамат муроҷиат намоед. Любой сорти павлония любой точкаи Тоҷикистон доставка мекунем. Ғайр аз ин бо қаламчош ҳастай, яъне ки ҳамино камтар майда қаламчаш мегирему фурӯшто ҳастай. М1 FT шантон любой сорти павлония ҳастай. Павлония мо решаошон анам хеле кида бовар мекунам намекунам, кӯчатҳои 6 моҳаи ам хеле реша дорам. ғафсии реша фурӯшто ҳастай, марҳамат муроҷиат намоед. Любой точкаи Тоҷикистон, Душанбе, Хуҷанд, любой точка шаҳри Панҷакент, худи шаҳри Панҷакентам, Ёрӣ, ҳамон тарафоям, Айни, любой точкаи Тоҷикистон доставка мекунем. Марҳамат муроҷиат намоед, номером ҳастай. Касе ки меҳмонай дар каналмон, марҳамат подписатсия кунед, барои ки аин вобаста, аин рӯз вобаста, яъне ки ай пешам аин рӯзам полностью агротехника ин павлонияро мо нишон метем ва ёд метем. Касе ки мо мехарад, касе ки пурсиш дора, ягон савол дора, марҳамат пурсен. 100% гарантия ки ёрдам мекунем, ёд метем ин соҳаи павлония.